Ami akay Shabos چند بار اشتباه کرده گیدن. تو ای بیشونه حساب مردم. امیش akay Shabos شکر میکنن میکنن مردم. یعنی تو اون کرده چند بار اشتباه کرده گید. این همی سال سیم بار اشتباه کرد. همین یا بار سال اشتباه کرده. دی میدونی که سال می همه خیلی. ما باشم بلیط نمیخرم. 1300 تومان گرفتیم. ما یگان چی نگفتم شما. ولی رنگی در ترور آمام پاس دادم. به وقتا بخدا قسم برای سوش ما بگیم ما را میفرید بخدا یکون جرا میگفت یاد و بخدا هم روزیم که وقتا را بیسون بخشون آنه رفعات هم نمیدونم. برای سوم رپرور پاس دادن کاری خوب نیست. تک شانه رفعات 10,000 زیاد. میتونیم گفت که مخلصای تو مخلصای شان هم هست. مثلا شون گفته من گفته گپو خطی اکای Shabos نیستم. барои гузаштани сарҳади русия ва қазоқистон бо автомобили Ford Explorer ва Kia Sorento хизматрасонии Муҳаммадро тавсия медиҳем ки шуморо омада аз назди хонаатон гирифта ба назди хонаатон оварда мерасонад. агар аз номи канали Red Portal муроҷиат намоед ба шумо 500 рублеи таҳфиф мешавад. барои аз хизматрасонии Муҳаммад истифода бурдан аз рақамҳои дар навор буда истифода баред. ассалому алайкум тамошобинони гиромӣ. имрӯз дар боғи куруши кабир қарор дорем ва аз хафои камера бародаро истодагиянд. дар печи камера бародаре ки репафтара гирифтагия ҷои якм табрик мекунем брат. мо бародарашим. биявам суматем ту яке илҳомат болида мешавад. саволата зур ҷавоб медиҳӣ. барои ҷои якм аз тарафи сарпарасти мо ҷаҳонгир нуқта tj дар инстаграм аст 500 сомонӣ ҷудо карда шуда. 1 2 3 4 5 ин 500 сомонӣ барои ҷои якумай аз тарафи сарпарастай. азор омад кам. бё мо мехатем. ана акил сар мекунем гапи чапа. трек давра чӣ буд? история буд. ҷои якум чӣ буд история браки? история бача. ҳам история сум қад мехонӣ ё ки сум қад? чанд сум? 1300 сомон гирифтагим думо история на. чанд сум насоб кардӣ? 100 сом. мусобка ки буд? Мусобкара чон дода? ҷалба палба наомад. 100 сомон да каму суда ҷалб чӣ кардӣ? да чӣ? эҷемда мазаш кардӣ? ман фақат эҷемда асанда. так ҷое фаҳмидам ки асан пеш мешиносӣ. соли 2014 чӣ хел бишиносидем? мо ҳам пеш танкада чӣ буд студия сан продакшн буд дози чӣ караги усон сиёнка пунка буд на пеш студия реп буд намҷа мемонам пеш танкада мо ва реп ҳафтаи сеюма хеле анализе дидеста чӣ гап рафтеса ва ту дар топ 5 нағалтидӣ. ман худам накардам чӣ ба? чун бисёр вақт киши яъне ранги террор амам пас дадам. Ки? мисол ҳамин сторисода дида мисол шонда лезикана мисол кардам. пули чӣ онтадма? охир шумо қати акай ҷонгӣ. ман ягон чӣ нагуфтам шумо. акай ҳамун мисол ҷонгӣ акай ҷонгӣ. ҷонгӣ чӣ гуфта? не ҳам барои 5 киши мегӯям мега ки сади дига мемонам иш наметонам гуфта гапо ребафта ба худо қасам барои суни шумо бигем шиш намекардам. ма барои суниш мегӯям просто кали як кайф дорадам чиз мегӯ якума бигирам ёкум таи зура а так барои суниш нест барои мара нашод сун гал может ту кӯшиш накардӣ ки медонисти ки штауҷа шонай ва ӯ мара мефорид ба худо якум ҷора мегуфт як шона мегзашти чӣ як трек ёшки ҳамзадаги дод задаги метавкун да як сатара мегзаш яъне агар бухои шона мегзавӣ чиш кунем бо чӣ меша бачаҳако ба гуфтаҳои бадик агар ки бихоҳа шона намемона якум ҷо бигира дар репафта монанде ки акон мс ҳафта намоншона рафоатам намон энде шон рафоата гузаштагия шонаи рафоат 2000 зиёд ай 2000 просмотр лек акон мс 120,000 просмотр клип артофтагия рафтидама рафоамо клип артоем ки да я ҳафта 200 тара бизара клип дига мисол бо просмотр рекомендация намепояд
ҷаҳонгира чӣ гуфтанем верад сиго то яке ҷоҳонгир мақсад кори соз кардагӣ мисол ребафта спонсорӣ кардаси ну хеле ну кориш безед яъне рафторе накун ки монанди нишон будӣ ки реперо ба мекисума бале лекин агар ки репафтара мисол озами гап да қаршта репафтара спонсорӣ накуна ба чико кунем ва ба худоям розием ки ребафтара бесум бикунем боз ҳама ба худо барои сумш не ҳамин ҷош хеле чиада ҳам як ҷо бигирам фаҳмо яъне ба фикрам ғайри бади ягон таш дигар розӣ нестам ман намедонам ман ба худо қасам барои сум намедонам просто мақсад барои сумам реперора пас назад барои сум реперора пас задан кори хуб нест так мухлисои шона чӣ гуфтанӣ ки мухлисои шона бениҳоят қар кардагай да ҳамун гапи дастгирӣ кунем кунем кунам ки бой додестай оҳо дастгирӣ кунем шон созай шонемси арз гуфт ки ман як 3-4-5 мегирам гирифтагиай да вақтои репафтои да сайт гирифтагиай лек да ютуб шон бовар ки гирифта наметавонад як 3-4-5 и конкретния мегирам мухлисош дастгирӣ не мухлисош дастгирӣ надорам мухлисош ҳозир барои чи дагирди шон ҷамъ шудагиам барои ки шона ҳамун гапи ки задиват кардагиай ва ответ дод барои ҳамун баъд якм марио сар кард мухлисои шона бедор кардан ки кунутам агар не он ҳамун гапа гуфт то марио видео ответ накард ягон кас ягон чи нависагӣ набояд яъне мухлисои шон ба чиану эй то ягон импулс начон то мухлисои шоне мисоли на айноам ҳамун хелам соё каси ҳамун гап га баъд зади чон кунам ва мехезам мухлис метавонем гуфта ки мухлисои ту мухлисои шон ҳам ҳастанд намедонам кадаме ки мухлиси баъди кай кӯб нависем ки бисёртар кира гӯш мекунем баъди кай шона просто ама фикр мекунам ба овози ёшо мисол мара дастгирӣ мекунам мухлисам шон уже пира симсол лекиолиам дорам мухлисои шон зура сабаб чия ки шона намехоҳӣ хафа кунӣ ягон хизматиш расидагӣ не хизмат не ман удоф чира дидам масалне ки шон гуфтая ман гуфтая гапҳо қатъи атая шабоз нестам ман қатъи ягон репериз мисол хеле рафтома надорам ман худам тоқа омадам худам тоқа мерам просто айби шон нест айби мардума ҳамин атая шабоз чикор мекуна намекуна айби мардума яъне овозае ки конкурса ухелӣ кард айби мардума айби мардума чӣ коре куна накуна айби мардума мардум фаҳмидаем хитоби наватем шонда бовар мекунем барои ҳамун не бовар кунем чӣ айби мардума ман нафаҳмид гапта мақсад ҳамин акай шабоз чанд бор ошибка кардагиеда ҳамин набахшанӯ не ҳамин сифрада чанд бор ошибка кардагиед ин ҳамин сол сеюм бора ошибка ҳамин як бор ки мисол ошибка кардагӣ медонӣ ки мисол ҳамин ҳама хелай ман бошум билет намехарам мисол трекша гӯш мекунӣ 100% дастгирӣ мекунӣ ну намекунӣ пешниҳоди бениҳоят хуб пешниҳоди баъди камия ки ҳам як ҳаста як бор хатомиша дем дуюм бор агар ки бо қадиш рафтомад кардем иконашам хато кард дигар нанолем барои чӣ барои ки шумо як бор дидагин ва эҳтимолияти дуюм бор буд ва шумо хитон чӣ кардем чашмтон пӯшидену бовар кардем барои ҳамун шон да ягон чӣ виноват нестай акай шабоз виноват нест мисол ҳеҷ ҳақ надора ӯро гап занад айби мардума маълим ки да ҳамун мизиреб мазаша грезондагия оля маълимега шаво хобш дамедуе маълими ма ин кора накардам медра фристайл заисайна модели саҳна тайёрай саҳна любой хел тайёрай ховалинг дамерем чӣ мекунем хонаи мо даверем ҳавли наве атай 6 соти кай атай нок дорад нок чормағз атай чормағз кака изолятсия дорад леки бе ягон ахорату бе ягон гапҳои вазни прикол хати шона маълим дастгирӣ накардистай шона баъди дастгирӣ пиштиша гирифт марио пиштиша гирифт як қопча репер пиштиша гирифтагия ту чӣ кораи
раҳмати калом брат барои фикрота баён кардан ва натарсидан прямой гуфтан ки чӣ гапай. Бисёр бачаҳко ҳар хел чизоро хотирбинӣ карда ман бисёр барномаҳо да хаб мекунам чӣ мекунам ман камтар дидам меган гап зад хер карда тамои гап задан гӯша ман гап мезанам мақсад ҳамин мебинӣ ки ҳамн мухлис чиро мехоҳад чӣ мекунад ҳамн херафтор мекунӣ. яъне мухлисо гуфтан гап зад гаптон надорум хайрат мо ҳами қаме бидем гап зад хаб раҳмат ба мухлисои баъде ки сухан кардан бо бигӯем ки бисёр чизора хеле откритара бо хубтар бигада боз бо бисёр чизо ҳастанд мумкин хотирбинӣ мекунад барои чӣ барое ки медона ки мо ҳамамон дар як соҳаем имонимона пас занем ҳамун киштии худмона максимум мешканем худмон ғарқ мешем. саломат бошем то ҳафтае ки баъди реп ҳафта бигирам ва хотиррасон мекунам ки баъди и ҳафтаи дуюмда ҷои сеюмам гирифтагиае ҷои сеюмда 300 сомона хай видеоша мебурояд тамошо мекунем.